салом бинандагони хабартиҷӣ. Саидмурод Давлатов соҳибкори тоҷик, ки бо китобу дарсҳояш дар бораи соҳибкорию пулкоркунӣ шинохта асту баъзан изҳороташ дар шабакаҳо баҳсбарангез низ мешавад, дар ноҳияи Спитамен супербоғ бунёд кардааст. Эмомалӣ Раҳмон, раиси ҷумҳурии Тоҷикистон, аз боғи суперинтенсивӣ дар ноҳияи Спитамен боздид кардааст, ки иттилои китобиаш нахустин чунин таҷрибаи боғдорӣ дар кишвар мебошад. Раиси ҷумҳур ҳамроҳи соҳибкор Саидмурод Давлатов дар нахустин супербоғ дар Тоҷикистон ниҳол шинонданд. Ба иттилои китоботи раиси ҷумҳур, боғи суперинтенсиви хоҷагии деҳқонӣ Дӯстоботи 2, маркази тақсимоти яклухтии витаминҳои Тоҷикистон, ки дар деҳаи озарниёни деҳоти Тағояк бунёд шудааст. Ба иттилои манбаъ, боғи навбунёди суперинтенсивӣ дар масоҳати 5 гектар бунёд гардида таҷрибаи нахустин дар Тоҷикистон мебошад. Бо мақсади ҳифзи ниҳоли дарахтон аз жола ва дигар офатҳои тиббӣ, болои дарахтон бо тури махсус пӯшонида шудааст. Бартарии дигари ин боғ дар он аст, ки системаи оббиёрии қатрагӣ ба роҳ мондашуда бо ин васила сарфаи барзиёдии об, пешгирии хароҷоти қувваи корӣ ва нуриҳои минералӣ коҳиш меёбад, тавзеҳ додааст китобот. Боғи суперинтенсивӣ дар соли сеюм ҳосил медиҳад. Манбаъ афзуд, ки бунёди боғи суперинтенсивӣ нисбат ба дигар намудҳо боғҳо афзолият дошта барои рушди бештарии соҳаи боғдорӣ дар мамлакат афзоиши иқтидории истеҳсолӣ ва содироти нақши муҳим хоҳад дошт, зеро дар соли сеюм ниҳолҳо ҳосили фаровон медиҳанд. Барои бунёди боғи суперинтенсивӣ дар маҷмӯъ зиёда аз 2000 адад ступонияҳои бетонӣ истифода шудааст. Ба таъкиди боғдорон, сутунпояҳо дар масофаи 8 метр дарозӣ ва 4 метр паҳноӣ ҷойгир шуданд. Зимни боздид аз боғи суперинтенсивӣ ба Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ доданд, ки муҳлати пухта расидани мева дар ин гуна боғҳо дертар фаро мерасад. Новобаста аз ин метавон содироти маҳсулотӣ ба дастомадаро ба роҳ монд, зеро дар сардхона мева беосеб ва тару тоза нигоҳ дошта мешавад. Усули шинондани ниҳолҳои себ дар боғи нав байни дарахтон ва як қаторҳо 4 метр масофа аст. Дар як гектари ин боғ 2500 ниҳоли серҳосили себ шинонида шудааст. Ба иттилои дафтари матбуоти раиси ҷумҳур, хоҷагидорон дар боғи навбунёд 2 навъи ниҳол Pink Lady, яъне навъи арғувонӣ ва Golden Delicious навъи Заринтопро аз хориҷи мамлакат дастрас намуда шинонданд. Бинандагони азиз, ин буд видеои имрӯзаи мо. Шумо ҳам метавонед, ки дар он заминҳое ки обӣ аст, метавонед дарахт шинонед ва боғ созед. Инам як роҳи пул кор кардан аст. Агар хоҳиши худатон бошад, ҳама чиз мешавад. ҳатман нависед дар комментария.